бобои мулло, ҳозир дар гӯштон техникае ҳаст ки ягон мусулмон ихтирош кардагӣ нест. ҳозир шумо дар сайти шиштагиен ки ягон мусулмон ҳамиро ихтиро кардагӣ нест. ҳозир шумо ба воситаи гап задестен ки интернета ягон мусулмон ихтиро кардагӣ нестай. Телефона ягон мусулмон ихтиро кардагӣ нестай. Шумо бесен фикр кунед бобои мулло, агар ҳамин касое ки ҳамин чизоро ихтиро кардан ба гуфти шумо мекардан, унаму дар кӯдакишон Қуръону намоз ина хеле ҳоли инами техникаҳо инами чизо набуд бобои мулло. ҳоли илми инами не дин не илми инами ислом не Қуръон ҳоли ами иқа тараққӣ намеёфт. ҳоли ягон кас дар як гӯшаи дунё шишта амри маъруфа ба тамоми дунё чиз карда наметавонист, паҳн карда наметавонист. шумо мара бигем бобои мулло ки кори хато кардан ё ки кори хуб? ай назди парвардигор омаде ки гапам ёки аз охи ман медонам ку ина ҳама медонан, например создатели ин ихтиро خیلی چودی کاره که جو میوین مر میفوره یورا پراجارید کنمی انا هوزی جرگان سر میشوه و پیش از بوی جاری تفهمیدن باردار سلکایی که در کامنتری ویدیو закрепит کردگی با مخلصای جنگوار و بازیگرا امکانیت میده که و در شغل دوست داشتهشون پول کار کنن. جنگوار دوست داشته اختا انتخاب که میتونید در بوردیو پول کار کنی. پس سلکای در کامنتری بگذار رجیستراسی که فراموش نکنید در وقت پول رجیستراسی کردن میتونید پروموکودی کانال استفاده برده با یاردن پروموکود بونус به دست بیاری. رفتیم. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Асим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Повари анамихел одамо. То есть ман барои хӯрок тайёр намекунам, ман ёро хичона мефурам ки жарид кунам. Яъне ки ман хеле маълимои бесаводу беақл, бефаросат, бефарҳанга як тараф бад мебинам, а як тараф дига мефурамам, хелео пайдо шавам. Барои чӣ ки охи ба ҷои инами муллои ин муллоам ақл ёки надора ёки оил соз аз ёд накарда ёки чӣ карда намедонам, ба ҷои ин мабошам қати ма спорит кунам. Якумаш ки ҳозир ман бародора гапоира якта полочка ба полочка доказат мекунам, радш мекунам ва дар охир барои чӣ мегӯм ки имрӯз ин гуна технология пешрафтагӣ дар аввал дар вақте ки паёмбаро буданд дар вақт набуд ин гуна технологияи имрӯза замона. Дар гӯштон мегӯяд техникае ҳастае ки ягон мусалмон ихтирош кардагӣ нест. Якум чизат дар сайти иштаган ки ихтиро кардагӣ нест. Яъне ки телефон ва ҳамчунин сайт интернет и ҳамаш тавассути мавҷан, космический мавҷ. Ва ҳар як кадоми ида хеле ки шумо медонен таҷҳизотҳои замонавӣ, экран, дигар чизо истифода шудагиа. И гапҳоро ман барои чӣ гуфтам ки ҳоли ҳамаи важнаи далши гӯш мекунем. Сураи Ат-Торик 86 ояти 11 чунин омадагиа: қасам мехӯрам ба осмони бармегардондагӣ, яъне ки ба осмоне ки оба ба замин гашта бармегардона ва дигар ҷисмҳоро байни осмону замин. Баъдан одамо муайян мекунанд ки ин хиди испарини мешава, яъне ки чӣ гуна борон ба замин меафта, баъдан буғ шуда гашта ба осмон рафта абрадна бо меояд. Яъне ки гап чӣ гуна тааллуқ дорад дар связи хатои имрӯзаи мо. Дар замони имрӯза олимои ҳозиразамона аниқ карда тонистанд ки сфераи азоние ки дар болои заминай ба ғайр аз оне ки метавона борону оба баргардона, ҳамчунин ӯ бармегардона дигар чизҳои фоиданокеро ки барои одамизод муҳима ва одамизод бе ӯ наметавонад. қувваи замин ки одамо ба ӯ эҳтиёҷ доранд, яъне ки ӯ на танҳо бармегардона борона. Имрӯз олимо тасдиқ карданд ки сфераи азонии осмон ҳамчунин бармегардона сигнали телекоммуникатсияра, телевизион ва радиора, ки албатта ба ёрдами ин гуна сигналҳо мо тамоми таҷҳизотҳои имрӯзамона метавонем истифода барем. Яъне ки чизе ки дар Қуръон омадагӣ буд, имрӯз олимо тасдиқш карданд. Яъне ки олимо насохтанд, олимо техникаро сохтанд, олимо связша насохтанд. Олимо техникаро дар асоси связе ки Парвардигор дар замин ҳасташ кардагӣ буд, олимо тонистанд ки ҳамун связа дарёфт кунанд, ҳамун волноро дарёфт карда дар асоси волно таҷҳизотшона бисозанд. Яъне ки агар ки мо дар иҷа лагишна фикр кунем, худованд аллакай фундаменти ин технологияро кардагӣ буд ва мо да ақл дод ки ӯро дарёфт карда истифода барем мувофиқи замона. Замона пеш рафтан мегирад, худованд аллакай фундаментоша мондагиай. Мувофиқи ҳамун замона, мувофиқи талаботи ҳамун вақту замон мо ӯро якта ба якта дарёфт карда истифода бурдан мегирем. Мо телефонро месозем, лекин мавҷе ки дар осмонай ӯро мо намесозем ку. Кадом пример биёр ки кадом олим мавҷи дар осмон будагиро сохтагиай. Ягон олим мавҷа насохта. Дистансиона ҳама чиро мешава управлят карда. Пулта ё ин ки қувваи свет дистансиона ба дигар ҷо мегзара. Чӣ гуна дар осмон чие дар воздух? Ту бин ки ҳиччиро намебинӣ. Не ки ҳаст частитсаҳое ки олимонро дарёфт карданд ва ӯро истифода бурдесиянд. Савол: магар ӯвоиро кашф карданд? Не, албатта. Технология мегӯяд ҳозир агар оксиген набоша, на танҳо одамо, мошин заводид намешавад. Оксигена олимо сохтанд. шумо ба воситаи гап задестен ки интернета ягон мусулмон ихтиро кардагӣ нестай. И гапаш бо ҳамун гапа повтор накард. Маълума уҷа ақлаш.
телефона ягон мусалмон ихтиро кардаги нестай. бо ҳамин гап то есть ки дубора гуфти сай одно и то же. шумо бесин фикр кунед бобои мулло, агар ҳамин касое ки ҳамин чизоро ихтиро кардан ба гуфти шумо мекардан, унамо дар кӯдакишон қуръону намоз ина хеле ҳоли инами техникаҳо инами чизо набуд бобои мулло. яъне ки ба гуфти шумо агар ки одамо аз вақташ ҳама мусалмон мебуд, ҳама худоро итоат мекардан, имрӯз ин гуна технологияҳо пайдо намешуд. ёдам гуфтания ирам ба ёд бигирен. илми инами не дин не илми инами ислом не қуръон ҳоли ҳами иқа тараққӣ намеёфт. ҳоли ягон кас да як иқадар тараққӣ намеёфт мега ягон дин ягон илми динӣ агар ки ба гуфти интернет намебуд. яъне ки ба гуфти бе интернет дин паҳн намешед дар рӯи замин. савол чунин буд аз тарафи як бесаводи рақами як. оё ҳамин одамое ки чунин ихтироото бароварданд кори хато буд ё ин ки кори хуб? аз тарафи бесаводи дуюмаш чунин гап мешавад. та назди худо омадӣ ки чунин гапа мегӯӣ. чунин баҳс қатӣ ти ягон вақт бурд намекунӣ. чунин баҳс қатӣ ина ҳам хеле одамо ҳастанд ки представител намояндаи дин мешаванд ва ина хеле одамое ки дина пас мезананд аз хотири ҳамин одаме ки дар ягон дин тааллуқ надора интихоб карда наметавонад ки кадом дина итоат кунад. яъне ки аз ҳамин гуна одамо вобастагӣ мекунад ки барои чи имрӯзо атеист бисёранд ва одамо атеист мешаванд. барое ки яташ далбаебуски савол мета, дигараш далбаебуски саволи ира ҷавоб дода наметавонад. аз назди худо омадӣ ки ти да ответ бите ки итра савол дода истае ки оё ҳамеҳо кори ганда карданд ки чунин чизоро ихтиро карданд. ҷавобаш бите. ҳамедонем бародаро барои чи и ҷавоб намета, барое ки намедонам. якум гапа шурӯъ мекунем дар бораи ихтироот. ҳамин қадараш ама мегӯм ки ти якчира дар калат бигӣ ки любой ихтироот тариқи чӣ хеле ки эволюсия мешава, ана ҳам хеле меояд. яъне ки чӣ хеле ки имрӯза мо мошин мебинем Тесла ба тавассути искусственный интеллект ҳаракат мекунад, агар ки мошинои пешина намебуд и пайдо намешуд. яъне ки чӣ хеле ҳамаи чи пад цепочка омадагиай, қадам ба қадам. И гапҳо муҳимай. далчи мефаҳмем барои чӣ гуфтесам. ҳамаш қадам ба қадам омадагиай. видеои пешинаи ма да тамошо кунед дар бораи пайдоиши Мерседес ма гап задагим ки аввал аробаи айдуми аспа гирифта мотор зада буданд. фаҳмидем ки пайдоиши технология қадам ба қадам омадай. майра барои чӣ гуфтам? барои он хотире ки ту гуфтӣ ки ягон мусалмон на телефон ихтиро кардагиай, на ягон намуд технологияу яъне ки илми дунявида даст надоранд мусалмонон. акин ира гӯш кун. бале имрӯза мо ҳар намуд таҷҳизотҳои ҳозиразамонаеро истифода мекунем ки ҳаёти моро хеле ҳам осон мегардонанд. лекин тувори беақлош бесаводош намедонад ки бисёре аз ин таҷҳизотҳо аллакай чандин асрҳо пеш аз сивилизатсияи имрӯзаи мо пайдо шудагӣ буд. худшон погиза худи устройства ва баъзеош основаш, асосаш, фундаменташ учен пайдо шудагӣ буд. каленчатаи вал каленчатаи вал медонед чия? яъне ки не маълимаро гуфтесам. вал яъне ки чизе ки дарозай. чизои дароза ба фикрам ту мефаҳмӣ, не ки каленчатаи вал дарози бо банӯши хеле и дар двигател истифода мешавад. ира мусулмон бо номи Исмаил Алҷизарӣ ки основатели робототехникуро меноманд кашф кардагиай. ӯ зиндагӣ мекард дар асри 12-13. дар ҷана нависем ки дар ӯ вақте ки ӯ кардак мисол мошина буд, не технология буд. то есть ки ҳамун технологияра ба тарзи худшон рӯз истифода мебурдан. имрӯз боша ӯ нақшара дар технологияи имрӯзаи мо истифода мебаранд. яъне ки основа ва ҳамчунин ӯ ихтироъ кардагиай насосҳои клапанӣ ва таҷҳизотҳоеро ки об мебароранд, соатҳои обӣ, фонтан ва дигар чизҳо. ва ҳар як чизе ки айни замон мо дар бораш гап задем, бисёр технологияҳои мо ҳастаи имрӯзаи мо ки дар асоси ҳамиҳо сохта шудагианд. то агар основа набоша, ту болои ӯра намесозӣ. дар гапи ма зацепляция карда након нест ки типа ма гуфтанем ки ҳама таҷҳизотҳое ки имрӯза мо дорем, ҳамаша дар асоси учёниёи мусалмонӣ аз роҳҳои пешина сохтагианд. не, ма якчанд примершо овардастам ки чизое ки ҳозир ман номбар кардам, ту мумкин ҳам вақт намедонистӣ ки ҳамиҳоро мусалмоно ихтироъ кардагианд. лекин бисёр таҷҳизотҳои имрӯзаи мо ҳастанд ки дар асоси ана ҳамин технологияҳо сохта шудагианд. оптика яъне ки линзаи очки олими араб сохтагиай. олим бо номи Ибн Алхайсам зиндагӣ мекард дар асрҳои 10-11. то вақти кушодани ҳамин илм аз тарафи ӯ одамизод ҳисоб мекард ки чашми одам равшанӣ метавад ки дар натиҷа ӯ метавонад бина. лекин ин олим и гапа рад мекунад ва доказат мекунад ки чашми одамизод равшанӣ наметавад, наоборот равшаниро мегирад. ва дар байни бисёр олимо ин олим ҳамчун падари оптика ба ҳисоб меравад.
ана ки ира ман барои чӣ гуфтам ва ту гуфти технологияое ки агар во намебуд ихтироъ намекардан имрӯз одамо наметонистанд ки амрои маърифи худшона паҳн кунанд. Тага мезанем дар бораи камера и худаш чашми одамизода копировать кардагия. Худи камера иборат аст аз тушка, объектив ва чизои даруниша ҳозир гап мезанам. Худи объектив, худи тушкаи камера тасаввур кун ҳамчун мағз сари одамизод. Объективро ҳамчун чашм. Яъне ки дар дуруни объектив моро чӣ ба чашм гуфтам ки чӣ гуна чизҳо вуҷуд доранд. Диафрагма дар танаи камера матрица. Дар пеши объектив линза. Линза ҳамчун рӯйпӯши чашм аст ва дар дуруни ӯ равшанӣ медароя. Равшанӣ передавад мешавад через диафрагма дар матрица ки дар оҷа баъдан табдил меёбад изображение. Барои чӣ ман объектива чашми одамизод гуфтам. Дар дуруни объектив вуҷуд дорад диафрагма ба мисли сияи чашми мо. Вақте ки агар ту дар торикӣ медарои аҳамият бите ягон каси дигара торикида бидарор сиёҳи чашмаша нигоҳ ки калон мешавад. Берун бирораш дар рӯшанӣ сиёҳи чашмаш майда мешавад. Яъне ки ин сиёҳи дуруни чашм майда дирнаш. Чӣ ба майра муқоиса кардам, баробар кардам дар камера. Барои он хотире ки вақте ки мефорад ҷои камтар освещениш камай хуб дар кадр битовад та диафрагмаи кадра, диафрагмаи объективи камера ҳуй мекунӣ. Фаҳмидӣ? То ки свет бисёр бидароя. Вақте ки берун баромади равшанӣ бисёрае, диафрагмаро маҳкам мекунӣ. Диркаш майдаак мешава. Як ба таалоқамандӣ надора. Аи майдаак мешава. То ин ки свет кам дуруда биғалтаву пересветид накуна. Ана ҳамин хелам чашми одам дар торикӣ калон мешавад ки свет дар дурун бисёр биғалта. Яъне ки дидем ки технология ки имрӯза мо камерае ки тозда гуфтеси ки намебуд агар тара амри маъруфата ҳеҷ кас намедид. Дидем ки кай технологияш баромадагӣ буд. Савол, агар ки ин гуна маълумотҳо дар бораи технология ӯ вақтҳо агар мусалмоноро намебаровардан, имрӯз камера мешид? Бале мешид, но камтар дертар. Яъне ки шахсе бояд пайдо мешид ки ин технологияро биброра, ин илма ошкор куна, баъдан дар асоси бисозанд. Ҳар як технология ба сепочка мерава. Ба мисли ҳамин дигар чизҳое ҳастае ки мусалмонҳо ихтироъ кардагиянд. Ман просто видео дароз мешавад, просто ман тида амира гуфтанем ки барои ақли носолими худат, мағзи пучи худат ман амира мисол овардам якчанд ихтироъота. ҳастаи дигар ихтироъото видео дароз мешавад. Ман дар охир чӣ гуфтанем? Мақсади ки агар ки ин технологияҳо намебуд, дин ин қадар паҳн намешид. Якумаш ин гап куллан хатоае. Дин роҳи худша дора. Худованд ӯро любои хел паҳн мекунад. Дуюмаш, таҷҳизота пешрафти технологияро аз дин, аз худованд адалият мекунӣ. Типа ба гуфти ту ки технология таҷҳизоти имрӯза замона тааллуқ алоқамандӣ надоранд ба хотире ки ба мусалмоно, значит ки ба дину ба худованд. Лекин дари ҳам хато мекунӣ. Пешрафти технологияи имрӯза замона ки ба тавассути ӯ амри маъруфу дигар чизҳову маълумот дар бораи дин тезтару бештар паҳн мешавад, ин ҳам яке аз нақшаҳои худовандае. Бале, ма фаҳмидам чӣ мегӯяд, чӣ мегӯяд ки пас чӣ ба агар не раз ки худованд мехост ки технологияҳо бошаву ба тавассути дин хубтар паҳн шава, чӣ ба дар вақтҳои қадим дар замони пайғомбароимон набуд? Барои он хотире ки ӯ замон барои чунин технология омода набуд. Ҳар як замон ба худаш талаботи худша дорад. Дини христианстворо ислом рад мекунад? Не, рад намекунад. Пас чӣ ба агар не имрӯз бояд ки одамо мусалмон бошанд? Барои он хотире ки дини христианство барои махсус вақти замону круги одамо буд. А имрӯза вақт талаб мекунад имена дини ислома. На христианство, на дини ислом иё якдигаришона рад намекунанд. Ба мисли пайғомбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки на пайғомбар Исуса рад мекунанд, на пайғомбар Исус ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам иё якдигариша рад намекунанд. Ҳар яктаи ино дар вақти замони муайян буданд ки дар ҳамон вақт лозим буданд. Ба мисли технология ҳам. Технология шаққати омадагиае. Ҳар як вақти замонда махсус технология лозим буд. Чӣ коре ки дар рӯи замин рух мета, ҳамаш мувофиқи нақшаи мувофиқи сценарияи худовандае. Ягон чиз берун аю нестае. Ва дар чӣ ту хато мекунӣ ки технологияро ҷидо мекунӣ аз дин, аз худованд, аз мусалмоно, дар он ки хатогӣ ту дар чӣ дарӣ ки ҳар як олиме ки дар сараш дар бораи ягон ихтироот идея меоя, пеш ай ҳама ту фикр кун ки сари ҳаму дар натиҷаи чӣ ба дунё омадагие вообще вуҷуд дора. Ҳамура ки офарид? Хорошо, одамо разилият мекунанд мусалмона қатъи христианину атеиста дигар.
Хорошо, ти на мусалмона гирифти, атеист қати разилият карди. Мусалмона ки офардегай? Якум. Христиан атеиста ки офардегай? Ҳарча худованд офардегай ку. Чи ақл иш дора, чи ақл иш надора, ё ин ки наоборот, ҳардаш замисли худовандай. Ҳардаш да худованд даст дора, ҳардаш нақшаи худовандай. Ман намегум ки ма китобои динӣ бисёр хондагим, ё ки ягон чиз бисёр медонам, ё ки аз ин мулое ки и духтар саволош мета, аз ӯ да илми ма бисёртара не. Просто ҳамун илме ки дар сари та ҳастай, ҳамура воврема дар ҷои даркорӣ, дар ҷои лозима истифода бурда тавонистан дар корай. Ягон кас фикр накунед ки ман ягон каса таъхир кардам, ягон муллора ягон гапи чӣ гуфтам. Не. Просто сист намонед ам хелиёра. Ман намегум ягоно хеле гарени баъд чӣ медонам. Не ки инами хеле одамон инами хеле ба мисли ҳам духтарвори ҳамин позитсияра бихапан бихезан гапои ман рад кардани бошанд ё ки ягон чӣ. Ман любое вақт тайёрам ки қатъи любое таям хеле одамо баҳс кунам. Любое ҷода, любое хел. Прямо эфир хати мехоҳад, адин мехоҳад, чӣ хеле ки мефураш. Амода хайр то видеоҳои оянда.